шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз дар шаҳри қазони Татаристон мусобиқаи Казан Гранд Слам 2021 оғоз гардид ки дар он 7 варзишгар кишвари моро намояндагӣ мекунад. Дар аввалин рӯзи рақобатҳо 4 варзишгари тоҷик ба майдон баромаданд ки аз натиҷаи нерӯсанҷии онҳо ҳамкорамон Абдунасим Сатторов гузориш медиҳад. аз миёни варзишгарони тоҷик дар Гранд Слеми Қазон аввалин шуда Абу Муслим Қаюмзода дар вазни 60 кг ба майдон баромад. ӯ дар даври аввал бо Мушвидобадзе аз кишвари мизбони мусобиқа андари майдони рақобат шуд. Мушвидобадзе дар радабандии ҷаҳон дар зинаи чорум қарор дошта, фаъолияш дар нимдақиқаи оғозин боис гардид Абу Муслим соҳиби як шидо гардад. дар идома ҷудокори тоҷик боз як огоҳии дигар дарёфт карду пас аз гузашти беш аз 1 дақиқаи дигар Мушвидобадзе ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳон аст тавонист бо иҷрои усули буғӣ кардан Абу Муслим Қаюмзодаро аз идомаи рақобат маҳрум намояд. ҳамчунин дар ҳамин вазн Шаҳбоз Саидабуроров низ дар даври аввал бо Родриго Коста Лопес аз кишвари Португалия қувва озмуд. аз оғози рақобат маълум буд ду ҷониб қувваи баробар доранд ва ҳеҷ кадом аз онҳо ба иҷрои усул даст наёфта ба навбат соҳиби огоҳӣ мешуданд. агар дар дақиқаи аввал Шаҳбоз огоҳӣ гирифта бошад, дар дақиқаи дуюм Лопес соҳиби шидо гардид. ҳамин тавр то анҷоми 4 дақиқаи вақти асосии нерӯсанҷӣ ҳарду ҷониб соҳиби дутои огоҳӣ шуданду кор ба вақти иловагӣ ё ҳамон голден скор кашида шуд. пас аз гузашти тақрибан 1 дақиқа довари майдон як огоҳии дигар ба Шаҳбози тоҷик дода, ҳамин тавр Родриго роҳи даври дуюм шуду бо ҳамин баромади Шаҳбоз Сайдабуроров низ дар Гранд Слеми Қазон ба анҷом расид. дар якумин рӯзи Гранд Слеми Қазон ҳамчунин ду ҷудокори тоҷик дар вазни 66 кг ба майдон баромаданд. аз ҷумла Алиҷон Сафаралиев рақобатро аз даври дуюм оғоз карда бо Есет Куанов аз кишвари Қазоқистон нерӯсанҷид ки дар даври аввал ҳарифаш аз Қирғизистонро шикаст дода буд. ҳарду ҷониб талоши бисёр барои касби имтиёз карданд, вале пас аз гузашти 1.5 дақиқа ҷудокори тоҷик ба хотири нодуруст гирифтани остини рақиб соҳиби як огоҳӣ шуд. ҳарду ҷониб аз эҳтиёт кор мегирифтанд ва ҳамин боис шуд ҳарду ҷониб дар дақиқаи дуюм соҳиби яктоии дигар шидо шаванд. пас аз 1 дақиқаи дигар бошад Алиҷон Сафаралиев ки дар вазни ноговор аз назари огоҳиҳо қарор дошт, боз ҳам ба хотири нодуруст гирифтани остини рақиб соҳиби сеюмин шидо шуду сеюмин варзишгари тоҷик гардид ки бо гирифтани 3 шидо аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. дар вазни 66 кг Баҳром Суфиев низ дар даври дуюм бо Айюб Ал-Идриси аз кишвари Қатар даст ба гиребон шуд. ҷолиб инҷост ки варзишгарони тоҷик имрӯз гӯё барои гирифтани шидо тилисм шуда буданд ки Баҳроми тоҷик 1 дақиқа нагузашта соҳиби огоҳӣ гардид. дери давом накарда ҳарду ҷониб ҳам пас аз даст ба гиребон шудан аз сӯи довар огоҳии дигаре дарёфт карданд. ҳамин тавр пас аз гузашти 1.5 дақиқа гӯё тилисми шидоҳо бар зарари варзишгарони тоҷик шикаста шуду ҷудокори қатарӣ Айюб Ал-Идриси пайдар ҳам ду шидои дигар насибаш гардиду аввалин пирӯзиро дар рӯзи якум аз байни ҷудокорони тоҷик Баҳром Суфиев ба номаш сабт кард ки ин пирӯзӣ ҳам на бо иҷрои усул балки бо дарёфти 3 шидо аз сӯи рақибаш ба даст омад. дар даври дуюми нерӯсанҷиаш Баҳром Суфиев бо Арам Григорян аз кишвари Россия нерӯ санҷид. ҳарифи ӯ таҷрибадор буда аллакай дар соли ҷорӣ соҳиби нишонҳои биринҷии Доҳа Мастерс ва Ташкент Гранд Слем гардида буд. мутаассифона дар ин нерӯсанҷӣ ҳам дар 2 дақиқаи аввал боз ҳам 3 огоҳӣ ба варзишгарон дода шуд ки дутои онро довар ба Баҳром Суфиев ихтисос дод. дар идома Арам Григорян худро фаъолтар нишон дода пас аз чанд маврид иҷрои усул аз сӯи ҷудокори Россия Баҳром Суфиев сеюмин танбеҳро аз сӯи довар дарёфт карда, ҳамин тавр дар рӯзи якуми рақобатҳои Гранд Слеми Қазон ҳар 4 варзишгари тоҷик бо дарёфти 3 тои шидо аз идомаи рақобат барои нишонҳои мусобиқа маҳрум шуданд. зимнан рӯзҳои дуюм ва сеюми ин мусобиқаи байналмилалӣ ҳамчунин 3 ҷудокори тоҷик Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов ва Комроншоҳи Устопирён барои нишонҳои Гранд Слем талош хоҳанд кард.